салом, шумо барномаи ману модарамро тамошо карда истодаед. Барнома аз 3 гурӯҳ иштирокчӣ ва 2 бахш иборат аст. дар ин намоиш мо бо чанд савол посухҳои модаронро бо ҷавобҳои кӯдакон муқоиса мекунем. дӯстони азиз, имрӯз дар барнома иштирокчиёни мо Иброҳим, Довуд ва Аслам бо модарони меҳрубони худ ширкат меварзанд. биёед мебинем ки ғолиб меояд. фарзанди шумо кадом машғулиятро бештар дӯст медорад? вай бисёртар расмкаширо дӯст медорад. бо ӯ зиёдтар падарашро машғуланд ё ин ки шумо? ба фикрам бисёртар ман, чӣ ба ки падараш саҳар кор меранд, бегоҳ мебиянд, он касам вай мекунану бисёртар ба фикрам ман. ӯ гап дар рӯи кӣ аст? аз шумо ё ин ки аз падарашон? бештар гапи мана мегирад. бо фарзандонатон бозӣ мекунед? бозӣ мекунем. кадом вақт? баъд аз ки аз боғча омад бозӣ мекунем. ба саволҳояш ҷавоб медиҳед ё ин ки на? ба саволҳо ҷавоб медиҳам. бисёр савол метиҳад. масалан чӣ савол медиҳанд? хай мепурсад ая ҳозир кадом фасли сол аст, ая тобистон шуд мо кай обозӣ мерем, мо акун тобистон шуд гарм шуд берун кай мебироем бозӣ кунӣ. хеле ин саволҳои ҳар хел ҷавоб метиҳам. чени имконият ҷавоб метиҳам. писаратон кунҷкоб аст? кунҷкоб аст. мехоҳад ҳамаи чиза донад. нӯспарварӣ мекунад? хай мекунам. шумо нӯспарваред? кӯшиш мекунам. шумо ба фарзандатон афсона нақл мекунед? мегӯям. агар писаратон бӯйзҷаҳояшро бетартиб гузорад ӯро сарзаниш мекунед? аввал мегӯям ки ҷамъ кунед, баъд мегӯям ки намехоҳем ҷамъ кардан, хай баъд мегӯям бето якҷоя ҷамъ мекунем, якҷоя ки ҷамъ кардем баъд хай камутун бо ҷамъ мекунам. шумо бештар кадом машғулиятро дӯст медоред? расмкашӣ. бо шумо зиёдтар падаратон машғуланд ё ин ки модаратон? дадам. бештар гап дар рӯи кӣ ҳастед? аз модар ё ин ки аз падаратон? ҳардушона. зиёдтар аз кадомаш? аёчама. бо шумо модаратон бӯзӣ мекунад? бозӣ мекунад. шумо кунҷкобед? масалан чӣ савол медиҳед? мегӯм ки я мумкин аст, мегӯм ки я мумкин аст, мегӯм ки не. чӣ ки ём мепурсум очаму дадамда. падару модаратон ба саволҳои шумо ҷавоб медиҳанд? мисол чӣ мепурсад? ассалом мегам, мегӯм ки хай мегам, мегӯм ки вай оча гонча биар, мегам ки майли. гон хӯрок биар, мегам ки оча мегам ки майли. шумо нӯспарварӣ мекунед? нӯспарварии шуморо модаратон меписанданд? модаратон ба шумо афсона мегӯянд? агар шумо бозиҷаҳоятонро ба ҳар тараф гузоред, модаратон чӣ мегӯянд? мегӯяд ки тез ҷамъ кун, ма ҷамъ мекунам. агар ҷамъ накунед чӣ? ҷамъ накунам, ҷанг мекунам. фарзанди шумо кадом машғулиятро бештар дӯст медорад? мен расмкашӣ бисёр бештар расм мекашад. хона ба нағз зинад расмкашия. бо ӯ зиёдтар падарашро машғуланд ё ин ки шумо? албатта ки ман падараш бисёр вақт ҷои кор ҳастам. ман бисёртар. ӯ гап дар рӯи кӣ аст? аз шумо ё ин ки аз падарашон? аз падараш. бо фарзандонатон бозӣ мекунед? падарашам модарам мо якҷоя бозӣ мекунем бисёр вақт. писаратон кунҷкоб аст? кунҷкоб аст. ба саволҳояш ҷавоб медиҳед ё ин ки на? бисёр вақт саволое метиҳад ки ҷавоб дода наметавонӣ, ҳама вақт меякун. ҳаракат мекунам ки ҷавобаш ҳатсиам. нӯспарварӣ мекунад? нӯспарварӣ мекунад, да. шумо нӯспарваред? не, ҳама вақт не.
шумо ба фарзандатон афсона нақл мекунед? албатта афсона мегӯям. агар писаратон бозичаҳояшро бетартиб гузорад, ӯро сарзаниш мекунед? агар гапамро нагирад, бозичаҳояшро ҷамъ накунад, ҷанг мекунам. шумо бештар кадом машғулиятро дӯст медоред? расмкашӣ. офарин. бо шумо зиёдтар падаратон машғуланд ё ин ки модаратон? аям. бештар гапдарои кӣ ҳастед? аз модар ё ин ки аз падаратон? аз аям. падару модар бо шумо бозӣ мекунанд? ҳа. шумо кунҷкобед? ҳа. масалан чӣ савол медиҳед? ҳама чӣ. падару модаратон ба саволҳои шумо ҷавоб медиҳанд? ҳа. шумо нӯспарварӣ мекунед? не. волидайнат нӯспарваранд? не. падару модаратон ба шумо афсона мегӯянд? дада мегӯяд. агар шумо бозичаҳоятонро ба ҳар тараф гузоред, оё шуморо сарзаниш мекунанд? не. фарзанди шумо кадом машғулиятро бештар дӯст медорад? бисёртар велосипед ронӣ, мошинбозиро. бо ӯ зиёдтар падарашон машғуланд ё ин ки шумо? не, ман бештар падараш кор буд. ӯ гапдарои кӣ аст? аз шумо ё ин ки аз падарашон? хона ба гапи ман мегирад. бо фарзандонатон бозӣ мекунед? ҳардумон, ё дадаш ё ман. ба саволҳояш ҷавоб медиҳед ё ин ки на? масалан чӣ савол медиҳанд? аяҷон, имрӯз чӣ ба борон, часмоқ барои чӣ мезанад? ҳар явай ба кунҷкоб. писаратон кунҷкоб аст? беҳад. нӯспарварӣ мекунад? бисёртар эркагӣ бибиш ба эркагӣ мекунад. шумо нӯспарваред? хай мешад ки мебардорам, мешад ки. аниқ мебардоред? шумо ба фарзандатон афсона нақл мекунед? агар писаратон бозичаҳояшро бетартиб гузорад, ӯро сарзаниш мекунед? не, ҷамъ кун мегем, худаш ҷамъ мекунад. агар ҷамъ накунад чӣ? не, мекунад. шумо бештар кадом машғулиятро дӯст медоред? велосипед ронӣ. бо шумо зиёдтар падаратон машғуланд ё ин ки модаратон? аяҷина. бештар гапдарои кӣ ҳастед? аз модар ё ин ки аз падаратон? аяҷина. бо шумо модаратон бозӣ мекунад? камтарак. шумо кунҷкобед? ҳаман кунҷкоба. падару модаратон ба саволҳои шумо ҷавоб медиҳанд? ҷавоб медиҳад. шумо нӯспарварӣ мекунед? ҳа. волидайнат нӯспарваранд? ҷанг мекунад. падару модаратон ба шумо афсона мегӯянд? ба ман модарам афсона мекунад. агар шумо бозичаҳоятонро ба ҳар тараф гузоред, оё шуморо сарзаниш мекунанд? мегирам, ҷамъ мекунад. инҷо даври аввали барнома ба анҷом расид. акнун биёед мебинем ба даври дуввум киро хат гирифт. чунончи мебинед, дар даври аввал посухи модари иброҳим ва аслам нисбат ба модари довуд бештар дуруст баромад. акнун дар даври дуввум мо санҷишро бо иброҳиму аслам идома медиҳем. биёед мебинем ки ҷавобҳои онҳо ба гуфтаҳои модарашон руст меоянд. хӯрдани кадом таомро дӯст медоред? мандӯи шашлик. ширинӣ хӯрданро дӯст медоред? камтар. аз мевагиҳо чиро дӯст медоред? себ. барои чӣ? барое ки бисёр витамин дорад. кадом рангро бештар меписандед? зард. дар як рӯз чанд маротиба ширинӣ мехӯред? дар як рӯз як бор. шуморо зиёдтар кӣ ба сайру гашт мебарад? модаратон ё падаратон? очам. ба боғча рафтанро дӯст медоред? ҳо.
دوست ندارم برای که بازی میکنی درس میخونی زور میشه ما چه میدونی дӯсти беҳтарини шумо кист محمد дар бораи фоидаи меваю сабзавотҳо модаратон бори чизе мегӯянд шабона шумо соати чанд хоб меравед ساعتی 10 писаратон хӯрдани кадом таомро дӯст медорад мантуя дӯст медорад. ширини хӯрданро дӯст медорад хеле дӯст медорад. аз мевагиҳо бошад кадомашро дӯст медорад аз мевагӣ себа нағз мебинад. кадом ранг бештар ба ӯ писанд аст ранги оранжевӣ. писаратон дар як рӯз чанд маротиба ширинӣ мехӯрад акун ҳисоб накардам, бисёр мехӯрад охи. ӯро зиёдтар кӣ ба сайру гашт мебарад падар ё ин ки модараш ман ба буғча рафтанро дӯст медорад хай нағз мебинад. ҷурош ҳаст, нағз мебинад. дӯсти беҳтарини ӯ кист аслан, билол. дар бораи фоидаи меваю сабзавотҳо боре ба писаратон чизе гуфтаед гап мезанам. шабона ӯ соати чанд хоб меравад шабона соатои 10 дер хоб меравад. хӯрдани кадом таомро дӯст медоред مانتو مکرون ширини хӯрданро дӯст медоред аз мевагиҳо чиро дӯст медоред بانان барои чӣ بانان ویتامین زور داره кадом рангро бештар меписандед من رنگ زرد را دوست میدارم дар як рӯз чанд маротиба ширинӣ мехӯред یه بار шуморо зиёдтар кӣ ба сайру гашт мебарад модаратон ё падаратон نه ба буғча рафтанро дӯст медоред بله من باغچه رفتن را دوست میدارم дӯсти беҳтарини шумо кист ابراهیم дар бораи фоидаи меваю сабзавотҳо модаратон боре чизе мегӯянд آه шабона шумо соати чанд хоб меравед ساعتی 10 писаратон хӯрдани кадом таомро дӯст медорад сери ман зиёдтар аз таомҳо мантуро дӯст медорад. ширини хӯрданро дӯст медорад аз мевагиҳо бошад кадомашро дӯст медорад меваи полези тарбузро дӯст медорад. кадом ранг бештар ба ӯ писанд аст зардро. писаратон дар як рӯз чанд маротиба ширинӣ мехӯрад я бор ӯро зиёдтар кӣ ба сайру гашт мебарад падар ё ин ки модараш ман ба буғча рафтанро дӯст медорад сери ман ба боғча рафтанро дӯст медорад. дӯсти беҳтарини ӯ кист иброҳим дар бораи фоидаи меваю сабзавотҳо боре ба писаратон чизе гуфтаед хӯрдани вай фоиданок. шабона ӯ соати чанд хоб меравад соати 10 ба хоб меравад. тамошобинони гиромӣ даври дуввум низ ба анҷом расед биёед мебинем дар ин давр кӣ ғолиб омад дӯстони азиз фикр мекунем ки шумо аз рӯи нақшаи пешниҳодшуда хулосаи худро баровардед бале имрӯз дар барномаи нахустини ману модарам аслан бо модараш ғолибиятро ба даст оварданд аслан ҷон ба шумо ғолибиятро муборак мегӯем ва боварӣ дорем ки бароятон намоиши имрӯза писанд омад ва дар барномаҳои ояндаи мо боз ширкат хоҳед кард ман хеле хурсандам. ташаккури зиёд ба шумоҳон ба телевизиони баҳористон мерасонам ки ҳамхали барномаҳо зиёд кунану фарзандои моҳон бештар дар ҳамин барномаҳои шавқовар иштирок намоянд. бинандагони азиз албатта барнома намоиши қувваозмоӣ нест танҳо санҷиши муқаррарӣ байни модару кӯдак аст хайр то боздид.